яке аз бахшҳои иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ин соҳаи кишоварзӣ мебошад, ки имрӯз таъмини ҳадафи стратегияи ҳукумат, яъне амнияти озуқавории мамлакат, таъмини сокинон ба ҷойи кор, содироти маҳсулоти кишоварзӣ ва воридоти андоз ба буҷети давлат асосан аз он вобаста мебошад. рушди ин соҳа аз мавҷуд ва омодагии техника вобастагӣ дорад, ки ҳамасола дар оғози мавсими кишту кори баҳорӣ ҳамагуна техникаву мошиналотҳои кишоварзӣ дар хатти тайёр гузошта шуда, аз муоинаи мутахассисони соҳа гузаронида мешаванд. дар ноҳияи Данғара ин чорабинӣ бо омодагии ҳамаҷониба ташкил гардид. масъулин ва дигар мутахассисони соҳа аз ин намоишгоҳ дида намуда, барои пурра тайёр намудани ҳама гуна техникаҳои кишоварзӣ ба мавсими кишти имсола ба деҳқонон дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. дар ноҳияи Данғара аз миқдори умумии 567 адад техникаҳои гуногуни соҳаи кишоварзӣ 467 адади он коршоян буда, 26 адади он техникаҳои тасмачархи шодгоркунанда мебошад. аз 71 адад техникаҳои байниқатори 66 тои он омодаи кор буда, аз 454 адад техникаҳои нақлиётӣ 373 тои онҳо ба кишти имсолаи баҳорӣ омода мебошанд. тухми поша ки олоти муҳим дар мавсими кишт маҳсуб меёбад, дар хоҷагиҳои ноҳия 67 адад мебошад ва 51 тои онҳо аз ҷониби механизаторон таъмиру тармим гардида дар хатти тайёрӣ қарор дорад. баъд аз муоина ва тамошои техникаҳои кишоварзӣ, масъулин бо барзгарон вохӯрии судманд доир намуда, ба онҳо барои саривақт ва босифат кишт намудани зироатҳои баҳорӣ маслиҳатҳои муфид доданд. дар охир ба механизаторони пешқадам ва деҳқононе ки дар ин намоишгоҳ омодагии хуби худро нишон доданд, бо тӯҳфаву ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара сарфароз гардиданд. завқибеки Абдураҳмон Салоҳиддини Неъмат, ноҳияи Данғара, хабар.